Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавем, лайк кунем дӯстон ва дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама, фурӯхтани хона меоем реклама мекунем, кӯмак мерасонем. айни ҳол дӯстон мо қарор дорем дар ноҳияи Варзоб 30 километра. пеш аз навор аз сар кардан як видеои мебел тамошо мекунем бародаро. апоҳо качествои хуб қати, доставка установкаш қати. салом ҳамватанони азиз, хушомадед ба мебел Хуршед. ҳамватанони азиз, инак мо сехи мебели худро кушодем дар шаҳри Душанбе бо устодҳои таҷрибадор. тамоми намуди стили хайтекро бо сифати хуби беларус сохта медиҳем. спални гарнитур, шифонер, диван ва инчунин шумо метавонед мебелҳои таби дили худро бо тариқи WhatsApp ба мо равон кунед. мо ба шумо сохта медиҳем. нисбат ба магазин ва дигар сехҳо арзон мебошад. марҳамат, номерҳо барои тамос WhatsApp дар рӯи экрани шумо. занг занед ва мебели худро гиред. хоб дӯстони азиз, 30 километра ноҳияи Варзоб, дачаи фурӯшӣ. номи дачаи ваҳдат аст дӯстон. аз дасти чап мешавад, тарафи роҳи Душанбе тараф бошад, тарафи роҳи Кӯҷанроҳ. аз тарафи дасти чап ана ҳамин дачаи фурӯшӣ аст дӯстон. 20 сотик замин, 4 комната одик дорад, 5 то кат бетажа, як ҷои дигар навес дорад 23.8, 360 квадрат, 2 то бассейн, занона, мардона, бассейни 13 ба 6, занона 9 ба 4, 4 то санузе. ҳозир рафта аз пеш ҳолни ба навор мегирем. то охири видеоро тамошо кунем дӯстон. манзараи хело ҳам хуб аст. савхинак, дарё, онамчо мостам дорад, амин тараф мостам дӯстон. ду линия об, скваш, светош ҳаст, ягон тамоди надорад. хоб дӯстони азиз, ина роҳи гуфтем ки Душанбе меоед, аз ин тараф ваҳдат мешавад. онанҷо як купрук аст, мости мошинро ростак мере, дачаи фурӯшӣ ана ҳам аст дӯстон. аз инҷо ба навор гирифтем дӯстон. дачаи фурӯшӣ аст, башоди соф. ҳозир аз пеши дарвоза ба навора сар мекунем. то охири видеоро тамошо кунем дӯстон. ҳама ҷоша ба навор мекунем. хоб дӯстони азиз, ина ба пеши даромадгоҳ омадем. рост медароем дӯстон. сайр рода ҳоҷатхона, занона, мардона. камтар баланд гап мезанем дӯстон. шуми овози об аст. то бар сайр ро аз тарафи дасти рост гуфтем ки як навеси калон аст дӯстон. 23.8, тагаш подвал аст. ҷоҷатхона, занона, мардона. аз ин баъд бошад дарахтҳои тут, мевадиҳанда, арча. инҷо як навеси калон гуфтем. ҳозир аввал баромад болои навесро ба навор мегирем. инҷо бошад дӯстон, ҷои кухня.
дурнои биноро ба навор намегирем дӯстон. ремонташ миёна аст. Инҷо бошад ҷои ошхона, авлодхона. Инҷо як хати дига майдаҳак. чор комната одӣ гуфтем дар ҳамин бино ҷойгир аст дӯстон. Якум, дуюм ошхона. ба навор намегирем. хоб като анан сар мешавад дӯстон. катои дуошона аст. ҳам боло бардам бо ҳатдагар дорад. ҷон каф аст. дар якум ошхонарам каф аст дӯстон. охир дафар омада баъд аз поён ба навор мегирем. инҷоро баъдан ба навор мегирем дӯстон. як бассейни дигар аст. дар инҷо бошад як хати калони дигар. инҷо бошад як бассейни 13 ба 6.5 дӯстон. ято детский аст баражда. чуқури аст 2 метр. дар охир бошад дӯстон як ҷои ҳоҷатхона ва ҷои душавой дар инҷо кардаген. дар дури комнатҳое ки гуфтем ки комнатҳои одӣ хаст аст, дар онҷо ҳам ҳаст дӯстон санузӣ. инҷо як площадкаи дига мондаги анҷо. манзара хело ҳам табиати зебо аст дӯстон. салқинак. инҷо санузия мужское, женское, занона, мардуна, алоҳида. инҷо бошад як бассейни дигар. занона гуфтем 9 ба 4.5. кӯдакона занона ва калон. ҳозир якум ошхонаро нишон медиҳем. тахтаи поёна. дӯстон ваҳдат аз сайр роҳ мебинед дӯстон 30 километра.
خب دوستان یک بارگرد تکرار میکنیم. دچای فروشی قرار دارد در ناحیه ورزاب 30 کیلومتر 30 کیلومتر از دامپچت از دوشنبه دامپچت تو آن همینجا 30 کیلومتر راه است. خب 20 سوتیق زمین 4 комната отдых 5 تا кат гуфтем катои ду ошиёна аз дӯстон ҳам так ҳам боло 360 квадрат ҳамая меёра ҳисоб кардагам дӯстон катои бино ошхона ҳамаш 360 квадрат. як навеси калон дар гуфтем ки 23/8 дар дуюм ошхона тагаш подвал полностью. хоб ҷои аловхона ҷои ошхона ду бассейн дорад занона мардона 4 то санузел 4 то ҳоҷатхона алоҳида аст. нархи ин дачаи фурӯшӣ дӯстон $285,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос дар таги ана ҳамин экран аст дӯстон. занг зане номерода ҳатман муомила дорад. як муомилаи хуб мекунад. вариантҳои алишӣ нест бародаро. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дачаи фурӯшӣ доранд дар номерҳои мо занг занед ҳатман омада ба навор мегирем реклама мекунем дӯстон. нафароне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман обуна шавем лайк кунем дӯстон. дар номерҳои мо занг занем ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб худо нигаҳбонатон то навори оянда.